дар ноҳияи Данғара ҷануби Тоҷикистон хонаводаи арӯс домодро ба додгоҳ кашонида аз ӯ 10 000 сомонӣ зарари маънавӣ талаб дорад. мояи ин моҷаро баҳси бакорат аст. ин баҳс дар ҷомеаи Тоҷикистон нав нест, аммо дар додгоҳ баррасӣ шудани он камсобиқа мебошад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷузъиёти ин мавзӯъро омӯхт ва бо ҳамаҷонибҳои дахил суҳбат дошт ва ҳоло дар бари ман дар студия аст. Абдулло, нахуст бигӯ, чаро якбора домоду арӯс бо ҳам душман шуданд ва акнун кор то ба додгоҳ кашид? шаҳло, ду ҷавоне ки ному насабашон ба радиои Озодӣ маълум аст, аммо ба далелҳои ахлоқӣ исми онҳоро ифшо намекунем, рӯзи 13 декабри соли гузашта, яъне тақрибан 1 моҳ пеш издивоҷ карданд. Аммо ин ҷуфт баъди ҳамагӣ 3 рӯзи зиндагӣ аз ҳам ҷудо шуданд. домод арӯсро ба нодухтарӣ ва хонаводаи арӯс домодро ба тӯҳматгарӣ айбдор мекунанд ва 10 000 сомонӣ зарари маънавӣ талаб карданд. домод мегӯяд арӯс нодухтар буд ва хонаводаи ӯ бояд 10 000 сомонӣ пули қалинро баргардонад. пас аз ин иддаоҳо арӯсро аз ташхиси бакорат гузарониданд ва маркази ҷумҳуриявии экспертизаи тиббии судӣ бакорати ӯро бутун ташхис кардааст. домод ба ташхиси тиббӣ бовар надорад ва мегӯяд чӣ гуна духтар метавонад бокира бошад дар ҳоле ки ҳадди ақал бо ӯ наздикии ҷинсӣ дошт. домод иддао дорад ки гӯё ҳамсараш ба ӯ нақл кардааст ки бо писархолааш робита дошт. модар арӯс ба гуфтаи ӯ бо навиштани забонхат ва ваъдаи бозгардонидани 10 000 сомонӣ пули қалин ба духтараш ба хона бармегарданд. аммо арӯс мегӯяд ӯ ва модараш забонхатро зери фишор навиштанд, чун ҷониби домод нагузошт онҳо аз хонаашон берун раванд. Абдулло, гуфтӣ ки ба ҳар ҳол ташхис сурат гирифтааст ва гуфтаи арӯс собит шудааст. чаро домод натиҷаҳои ташхисро зери шубҳа мегузорад? шаҳло, воқеан ҳам ин тазод дар инҷост ки мо шоҳиди чандин ҳолате шудем ки ҷавонон ба натиҷаҳои ташхиси тиббӣ бовар ҳосил намекунанд. аз ҷумла ин ҷавон ҳам ба натиҷаи ташхис бовар надорад ва иддао дорад ҷониби арӯс ин маълумотномаро аз озмоишгоҳ гӯё харидаанд. аммо табибони марказии ҷумҳуриявии экспертизаи тиббии судӣ дар шаҳри душанбе мегӯянд даъвои домод беасос аст, чун ташхиси ғалат ҷавобгариро дар пай дорад. эксперт ва ё коршиноси ин марказ дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ҳама гуна натиҷаҳои ташхис азбаски ба як ҷониби баҳс марбут аст, тарафи дигари баҳс боис эътироз мекунад ба он. ҳамсуҳбати мо афзуд, нобоварии ҷавонон аз арӯсонашон гоҳо бинобар дониши пасти ҷинсӣ, ҷаҳонбинии танг ва рашки бепоя аст ки боиси пош хӯрдани оилаҳои ҷавон, азобу уқубати рӯҳии духтарон ва волидони онҳо мешавад. соле дар маркази ҷумҳуриявии экспертизаи тиббии судӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 600 нафар барои гузаронидани ташхиси бакорат муроҷиат мекарданд. пушти ҳар яке аз ин муроҷиатҳо моҷароҳои оилавӣ, нобоварии домод ба арӯс меистад ва тақдири оилаҳои навбунёд бо натиҷаи ташхис гиреҳ мехӯрад. бале, воқеан ҳам. Ташаккур Абдулло барои суҳбат.